салому алейкум бародарони азиз, ман Фатҳиддин Насимов, муаллифи шабакаи Умма Инвест. Солҳои дароз аст ки мо бо бизнес сару кор дорем. дар аввали солҳо мо бисёр сӯхтем, вале дар охир бисёр сохтем. Мо тасмим гирифтем ки як шабакае ташкил кунем ки маҳз дар чорчӯбаи бизнес ва аз нуқтаи назари ислом чӣ гуна бояд бошад пешкаши мо кунем. Дар ин шабака мавзӯъҳои асосии ин албатта бизнес мешавад, подкастҳо мешаванд ки дар он ҷо мо бародарои даъват мекунем ки имрӯз соҳиби бизнес ҳастанд, таърихи сохтани бизнес, мушкилиҳо, инчунин ва дигар мавзӯъҳоро дар он ҷо суҳбат хоҳем кард. мавзӯи дигаре мешавад ин разбор бизнеса. Бародаре яъне таҳлили бизнес, бародаре бизнес дорад, вале бизнесаш мушкилиҳо дорад. Мо меомӯзем ки мушкилӣ дар маркетинг аст, мушкилӣ дар найм сотрудников ҳаст ва дигар. Вале нафароне ҳастанд ки мехоҳанд ки ният, яъне фикру зикри бизнес кушодан доранд. Агар шумо дар соҳаи бизнес фаъолият доред ва ё ки нияти бизнес кушодан доред, пас ин шабака маҳз барои шумо. Мо албатта бо забони тоҷикӣ мекунем ва мавзӯъҳое ки дар дунёи бизнес ҳастанд, хабарҳое ки дар дунёи бизнес ҳастанд, дунявӣ, Россия ва давлатҳои Осиёи Марказӣ, инчунин мавзӯъҳоро тоза ба тоза пешкаши шумо мекунем. Дастгирӣ кунед, обуна шавед. Худо нигаҳбони ҳаматон, ҳама ба барори кор то наворҳои баъдӣ.